соли 2021 бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар назди ҷамъияти саҳомии пӯшидаи қуллаҳои тоҷик дар шаҳри ҳисор аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ниҳолпарваришгоҳ ташкил карда шуд. мақсади асосии таъсиси ниҳолпарваришгоҳ зиёд намудани ниҳолони писта дар талу тепа ва дигар заминҳои бекорхобида ва бо ин роҳ саҳм гузоштан дар ҳифзи муҳити экологӣ маҳсуб меёбад. агар соли гузашта дар ин ҷо ду навъи ниҳоли писта парвариш меёфт, имсол бошад бо маслиҳати олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ парвариши се навъи писта ба роҳ монда шудааст. маҳаллии худмона баъд намуди эронира бо намуди туркира ҳамин се намуд ниҳола мо парвариш карда бо воя расондисем. ниҳоле ки мо мекорем қадуш то 50-60 сантиметр баланд мешавад. решаш боша 40-50 сантиметр меша ки дар вақти тирамоҳ коридем дар ҷойи беобӣ авҷу намош беҳтару хубтар мешавад. соли сипарӣ гардида дар ин ҷо беш аз 1 миллион ниҳоли писта парвариш ёфта дар талу теппаҳои шаҳри ҳисор, ноҳияи Данғара ва Хуросони вилояти Хатлон бо риояи қоидаҳои агротехникӣ шинонида шуд, ки айни замон нашъунамои хуб доранд. бо истифода аз шароиту имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати зиёд намудани шумораи дарахтони писта дар мамлакат, масъулин нақша доранд ки соли ҷорӣ шумораи кӯчати ниҳолони пистаро ба 1 миллиону 200 ҳазор вех расонида, ҳам дар ҳифзи муҳити экологӣ ва ҳам дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саҳм гузоранд. 6 моҳ ҳамина мо парвариш мекунем. баъди 6 моҳ баъд мекӯчонем. ин тарзи парвариши писта дар ҷумҳурӣ бори аввал буда боиси ифтихори мо аст. таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати кишвар аз масъалаи муҳим ба шумор меравад. айни замон танҳо дар ниҳолпарваришгоҳи қуллаҳои тоҷик дар шаҳри ҳисор 70 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор таъмин буда бо фаъолияти пурсамар маоши хуб ба даст оварда сатҳу сифати зиндагиашонро беҳтару хубтар мегардонанд. як қисми ҳамино тубак тайёр мекунанду дар ямаҳо ҷобаҷо мекунанд, қисми дигарашон бошад писторо мешинонанд бо апилка маҳкам мекунанд. бригадаи сеюмаш бошад барои обпошию нигоҳубину аз алафҳои бегона тоза кардан ба роҳ монда шуда. ба андешаи мутахассисон парвариши кӯчати писта нозукиҳои хоси худро дошта заҳмати зиёдро талаб менамояд. дар сурати риоя нагардидани қоидаҳои агротехникаи шинонидани донаи писта ниҳол наметавонад ки сабзиш кунад. аз ин хотир ниҳолони пистаи дар ин ҷо парваришшаванда таҳти назорати доимии мутахассисону кормандон қарор дорад. мо ҳамин намудҳои пистара ба ҳамин тарз тайёр мекунем. аввал хока мебезем, порура мебезем ва хума мебезем. ҳар сеи ина омехта карда дохили ҳамин халтача ба ҷобаҷо мекунем. вақте ки ҷобаҷо кардем ду дона пистара мегирему дар дохили ҳамин дар 2 сантиметр. вақте ки ҷобаҷо кардем ҳарди ҳамина болоша ҳамин тарз маҳкам мекунему оварда дар дохили хандакҳо ҷобаҷо карда қатор ман ҳамин тарз мечинем. вақте ки чиндем болоша бо камтар апилка кити маҳкам карда об пошида дигар баъд нашъунамо ёфта мегирад. лозим ба таъкид аст ки ҷамъияти саҳомии пӯшидаи қуллаҳои тоҷик дар шаҳри ҳисор баҳри сарсабзу хуррамгардонии муҳити зист саҳми назаррас дорад. зеро дар ин ҷо ба ғайр аз кӯчати ниҳолони писта ҳамзамон дарахтони сояафкану ороишӣ аз қабили навъҳои гуногуни арча дар шароити хуб парвариш меёбанд.